криштиану роналдо эҳтимол аст ки ба бавария гузариш анҷом диҳад. ҳамлагари португалӣ бошгоҳи манчестер юнайтед криштиану роналдо ва агенти ӯ хорхе мендеш ҳафтаи сипаришуда бо намояндаҳои дастаи шаҳри мюнхени бошгоҳи бавария вохӯрдаанд. тарафҳо дар англия дар бораи эҳтимоли гузариши бозингар гуфтугӯ намуданд. моҳи июл раиси бошгоҳи олмонӣ оливер кан изҳор дошта буд ки дар ҳоли баррасии масъалаи гузариши роналдо аст, аммо гуфт ки португалӣ ба фалсафаи даста мувофиқат намекунад. рӯзномаи The Sun мусоҳибаеро бо футболбози 37-сола нашр кард ки дар он криштиану роналдо изҳор дошт ки манчестер юнайтед ба ӯ хиёнат кардааст ва худи ӯ ба сармураббӣ Эрик тен Ҳаг эҳтиром надорад. аз муносибате ки дар манчестер юнайтед бо ман мекунанд худро хиёнатдида меҳисобам. аз он ғазаб мекунам ки ман барои ҳамаи ҳодисаҳои ногувор дар даста айбдор карда мешавам. баъзеҳо маро дар ин ҷо намехоҳанд, на танҳо имсол, балки дар мавсими гузашта низ, мегӯяд криштиану роналдо. ба гузориши ESPN пас аз изҳороти нангини ҳамлагар Тен Ҳаг дар мулоқот бо роҳбарияти манчестер юнайтед гуфтааст ки роналдо набояд дигар дар даста бозӣ кунад. шаҳрномаи ӯ бо клуб то 30 июни соли 2023 бо тамдиди як мавсим амал мекунад. килиан Мбаппе ҷойгузини криштиану роналдо дар манчестер юнайтед мешавад. роҳбарияти бошгоҳи манчестер юнайтед пас аз мусоҳибаи баҳсноки роналдо дигар ӯро дар ҳайати даста дидан намехоҳанд. ҳоло девҳои сурх ҳарчи зудтар мехоҳанд ки ҷойгузини роналдоро дар даста пайдо намоянд. гуфта мешавад ки роҳбарияти бошгоҳ ба килиан Мбаппе мароғ зоҳир кардаанд. дар ин бора Mirror хабар додааст. қайд карда мешавад ки манчестер юнайтед омода аст ки бо маблағи ҳангуфт ситораи Париж Сен-Жерменро ба даста ҷалб намояд. дар сурати ба даст навардани килиан Мбаппе онҳо ба Виктор Осимхен аз ҳайати Наполи чашм аъло кардаанд. ёдовар мешавем ки роналдо чанде қабл мусоҳибае дода буд ки дар он дар бораи роҳбарият ва ситоди мураббиёни манчестер юнайтед ба таври нописандӣ ҳарф зада дурустии сиёсати тимро зери суол бурда буд. ин мавод дар байни ҷомеаи футбол ҳамоиши қобили мулоҳизаеро ба бор овард. бисёриҳо криштианоро барои он ки дар бораи бошгоҳ ва кормандони он шикоят кард танқид карданд. баъдтар рӯзноманигор Пирс Морган гуфт ки худи роналдо аз ӯ хоҳиш кардааст ки мусоҳиба ташкил кунад ва фаҳмид ки ӯро интиқодҳои зиёд хоҳанд гирифт, зеро ҳақиқат метавонад зарар расонад. баъди ин нофаҳмиҳо миёни криштиану роналдо ва бошгоҳи манчестер юнайтед собиқ футболбози ин тим Давид Бекхем дар ин нофаҳмиҳо футболбози португалиро дастгирӣ кард ва ӯро ба дастаи худ даъват мекунад. тибқи иттилои манбаъ Бекхем муносибати девҳои сурхро ба роналдо беэҳтиромӣ нисбати футболбоз номид. вай инчунин аз баъзе бозингарони собиқи манчестер юнайтед ки криштианоро ошкоро танқид мекарданд норозигӣ баён кард.